дар оғози шӯрабинӣ ба иштирокдорони форум видеофилм дар мавзӯи душанбе шаҳри имконоти рушди кӯдакон намоиш дода шуда, сипас дар қисмати расмии он муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ паёми шодбошии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро ироа намуд. аз ҷумла қайд намуд, ки форуми дуюми байналмилалии Душанбе шаҳри имконоти рушди кӯдакон бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи татбиқи барномаи байнидавлатии Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳод 2021 ва бахшида ба 30-юми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пойдории волояти қонун, таҳкими ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, фароҳам овардани имконоти мусоид ҷиҳати инкишофи кӯдакон, мубодилаи таҷриба ва дарёфти усулҳои муосири кор бо кӯдакон, инчунин дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ифтихори ватандорӣ, эҳтироми арзишҳои миллӣ, умумибашарӣ ва фарҳангӣ тарбия намудани насли наврас баргузор гардида, он баҳри муаррифии имконоти шаҳри Душанбе ба сифати маркази ташаккул ва инкишофи кӯдакон мусоидат менамояд. намояндаи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зилми суханронии худ қайд намуд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ба насли наврас ғамхорӣ зоҳир намуда, дар суханрониҳои хеш таъкид менамоянд, ки кӯдакон ояндаи осудаву ободи ҳар як миллат, сарвати бебаҳои ҳар як оила, ҷомеа ва давлат ба шумор мераванд ва онҳо бахту саодати рӯзгори ҳар як падару модар мебошанд. бо дарки ин масъала ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ҳукумати кишвар ва масъалаҳои ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдакон, фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил ва зиндагӣ, тарбияи насли солиму бардам ва худшиносу худогоҳ, иштироки фаъолонаи онҳо дар ҳаёти иҷтимоӣ, дастгирии кӯдакони имконияташон маҳдуд ва ятим аҳамияти аввалиндараҷа дода, мунтазам чораҳои заруриро роҳандозӣ менамоянд. дар назди иштирокчиёни форуми байналмилалӣ, роҳбари намояндагии хазинаи кӯдакони Созмони милали Муттаҳид ЮНИСЕФ дар ҷумҳурии Тоҷикистон Осама Маккави суханронӣ карда таъкид дошт, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз аз соли 1993 конвенсия оид ба ҳуқуқи кӯдаки Созмони милали Муттаҳидро тасдиқ намуда, дар самти риоя ва ҳифзи ҳуқуқи кӯдак корҳои назаррасро анҷом дода истодааст. ба иштирокчиёни форум инчунин паёми маҷозии намояндагони Созмони байналмилалии Иттифоқи ташкилотҳои пионерӣ, Федератсияи созмонҳои кӯдакона тавассути видеоролики ҷолибу хотирмон пешниҳод шуд. мақсад аз баргузории форуми байналмилалӣ эълон гардидани Душанбе шаҳри имконоти рушд барои кӯдакон дар соли 2021 ба қайд гирифта шудааст. шумораи иштирокчиёни форуми дуи байналмилалӣ зиёда аз 350 нафар кӯдакону наврасон аз тамоми манотиқи кишвари азизамон ҷамъ гардиданд, ки аз онҳо туркмензабонҳо, русзабонҳо, ӯзбекзабонҳо ва қирғиззабонҳо мебошанд. бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ имрӯзҳо барои рушди кӯдакон ва наврасон тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст ва рӯз то рӯз кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе дар тамоми озмун, форуму мусобиқаҳо ва инчунин ҳамоишҳои конференсияҳои байналмилалӣ иштирок менамоянд. дар идома намояндагони вазарату идораҳо ва ташкилотҳои байналмилалӣ дахлдор бо сухани ифтитоҳӣ ва маърузаҳо, аз ҷумла дар мавзӯъҳои ба қайдгирии давлатии таваллуд, кафолати таъмини ҳуқуқи кӯдак, насли солим, сарвати бебаҳо ва ояндаи миллат. Душанбе макони хушбахтии кӯдакону наврасон, оилаи солим макони тарбияи кӯдакон, имкониятҳои рушди зеҳниву ҷисмонии наврасони Тоҷикистон дар таҳаввулоти ҷомеаи муосир баромад намуда, аз имконот ва шароити чанд соли охир бо дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои шаҳрдорӣ, хусусан раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахт ба вуҷуд омада, ки ба инкишофи зеҳниву ҷисмонӣ ва равонии насли наврас мусоидат намуда, шаҳри Душанберо ба сифати шаҳри имконоти рушди кӯдакон муаррифӣ менамояд, ёдовар гардиданд. воқеан мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар партави сиёсати оқилона ва дурандешонаи пешвои миллат баҳри расидан ба ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар дар тарҳи нақшаву барнома ва дурнамои давлатӣ ба масъалаи таълиму тарбияи кӯдакон ва фароҳам овардани шароити муносиб ба онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. зеро таваҷҷӯҳ ба наврасону кӯдакон, ин таваҷҷӯҳ ба ояндаи ҷомеа, сармоягузорӣ ба масъалаҳои вобаста ба таълиму тарбияи кӯдакон, ин сармоягузорӣ ба фардои дурахшон мебошад. дар пойтахт таи 5 соли охир сохтаву мавриди
истифода қарор гирифтани муассисаҳои таълимиву маърифатӣ, варзишиву солимгардонӣ, фарҳангиву фароғатӣ ва ташкилу дар сатҳи баланд доир намудани озмуну мусобиқа ва фестивалҳои ҷумҳуриявию байналмилалии кӯдакону наврасон аз иқдому ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ маҳсуб меёбанд. Воқеан ҳам имрӯз душанбе ба як шаҳре табдил ёфтааст, ки дар он тамоми имконот ҷиҳати рушди кӯдакон фароҳам оварда шудааст. дар анҷоми форум миёни иштирокчиён мубодилаи афкори судманд доир гардид.